Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, бародарони азиз, модарони азиз, хоҳарони азиз, ҳар нафароне ки моро гӯш мекунанд, тамошо мекунанд, худованд аз шумо розӣ бошад. Ва як сухани ҳақ ба шумо карданӣ ҳастам, ки иншоаллоҳ нафаре ки нияти нек дошт, нияти хуб дошт ва мехоҳад ки хонаи худо сафар кунад, пас боз ҳамин мо дар хизмати шумо ҳастем ва пешкаши шумо хоҳем кард. Ҳар як хабаре ки беҳтарин мешавад барои фоидаи мардум, мо кӯшиш мекунем ки ба шумо ҳақиқатро расонем. Салом ба ҳамаи як бор дигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом ба ҳамаи шумо. Дӯстони азиз, бародарони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ин наворда обязательно муҳим аст лайки шумо ва ин наворро ба дигарон фиристондан. Иншоаллоҳ ба розигии худованд касоне ки нияти нек доштанд, нияти пок доштанд, марҳамат, метавонем ба номерҳое ки мо дар болои экран мондем, ё ин ки дар ҳар як наворе ки дар бораи ҳаҷ буд, яъне Булгартур 2020 ёки ҳаҷ 2020 буд, марҳамат, шумо метавонед дар омадан номерҳои Акай Тоҷдинро гирифта ба он кас занг занед ва аллакай шумо ҳозир метавонед ки номнавис кунед. Ман хабаре ки ба ман мерасад, хабари диниву дунёӣ ҳаст, ман ба шумо мерасонам. Лекин саволҳои дунявӣ бошад, марҳамат, савол тиҳед. Иншоаллоҳ насиб саволҳое ки динӣ бошад ба Акай Тоҷдин савол тиҳед. Дӯстони азиз, чӣ ҷавоб гӯм? Алейкум вассалом. Хубӣ, сӯзи хубӣ, шукронаи Худо. Раҳмат бародарҷон, дӯсти азиз. Раҳмат, шукронаи Худо. Ва алейкум вассалом. Кадоме ки хоҳишманде ҳаҷ дора, кадоме мехоҳад ки хонаи Худо барава, касе мехоҳад ки зиёрат барава, оромгоҳи ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам барава. ҳар як ҷое ки мо рафтем, шумо дидем, агар ният дошта бошем, агар хоҳиш дошта бошем, марҳамат, аллакай шумо метавонед ба нияту орзуотон бирасед. Касе ки ният дора, касе ки тайёрай, ва алейкум вассалом, касе ки тайёр аст, марҳамат, метавонед ҳаҷ моҳи декабр аллакай ҳозир метавонем ки нависен, номотонро нависен, пулотонро партоен, паспортотонро партоен, пулотонро спорен, визаотон бироя. Иншоаллоҳ Худо хоҳад, мо ҳамавақт дуогӯи шумо ҳастем. Нархи навои билет қимат нест, бародаро. Ва як чиз дигарро ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки ба мо хабаре расид ки ҳаҷ кушода шуд. Ҳамаи шумо метавонед ки пешакӣ муроҷиат кунед, номнавис кунед, паспортотонро партоен, визаотон биромад, пулотонро спорен. Аллакай метавонед ки рӯзи хато накунам, моҳи декабр да, иншоаллоҳ моҳи декабр аввалин сафаре ки аз Россия мешавад, аз шаҳри Екатеринбург мешавад. Нафароне ки дар тамоми гӯшаву канори Россия метавонед муроҷиат кунед, барое ки ҳамаи мо, ҳамаи ҳамин мардуме ки мераванд, ай худи Москва мераванд, то Москва. Ай Москва шумо метавонед ки аз тамоми гӯшаву канори Россия ба Москваро биёед, баъд аз Москва метавонед ки парида равед. Дӯстони азиз, фаромӯш накунед дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ, номерҳои Акай Тоҷдинро мондагиам. Боз як хоҳиши дигар дорам аз ҳамаи шумо ки беҳудаву баҳуда занг назанед, беҳудаву баҳуда мақсад напурсед. Ман медонам ки 99% баъзе аз мардуми худмон фақат барои як чии худшон занг мезананд. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, нафароне ки нияти рафтан доранд, ният доранд, шавқу ҳавас доранд, орзу доранд ва мехоҳанд ки ё падару модарашонро роӣ кунанд, фақат ҳамон одамо илтимос ва хоҳиш мекунем ки занг занед, нависед. ҳар кадоми шумо нияти рафтан дошта бошед, марҳамат, метавонед ки нависа. Танҳо аз шаҳри Екатеринбург не, аз давлати Россия. Аз давлати Россия аллакай шумо метавонед ки 1 миллион 200 000 доллар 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 1 милли
чанд пул бо пули сомонӣ барои билет. Нафароне ки дар худи шаҳри давлати Россия нархи навош ба нархи Русия. Ана ман ҳозир ҳамаш дар бораи ҳамаш шумо да мегӯм. Касе ки моро гӯш кардесае, тамошо кардесае, фаромӯш накунед ки ин хабар на танҳо барои худи ману ва шумо ва на танҳо барои лайка. Ин лайк ба хотири чия? Ба хотире ки як хел одамо мақсад намефаҳманд чӣ хел поделиться кунанд, яъне паҳн кунанд дар сайтҳои интернетишон. Мақсад дар имо, Viber, WhatsApp, Одноклассник фақат як лайк монед, вай худаш лайки бисёр шуд, навор паҳн мешавад. Иншоалло ки савобияташ бо ба шумо мерасонад ки як бародари муъмини мусулмон аз ин хабар мақсад хабардор мешавад аз ин суханҳои мо. Баъдан боз ҳаракат мекунанд ки ба хонаи Худо мақсад зиёрат раванд. Нархи навош, дар бораи нархи навош мегӯям дӯстони азиз, нархи навош ҳамун нархи навои пештарай ягон тағйирот ёфтагӣ нест. Кадоме дар бораи нархи навош намедонад, наворҳои пештараи моро дуроен тамошо кунед. Мо нархи навоша аниқ медонем, бо ба шумо мегӯем, гуфтаем чанд бор бародарони азиз. Лекин яна дар бораи ҳуҷҷату ҳуҷҷатгузориш чӣ дар кора, чӣ хел дар кора, ба шумо ягон намуд ҳуҷҷатҳои мисол зиёдатӣ лозим намешавад. Фақат як паспорт дар кор мешавад. Марҳамат, номерои акаи Тоҷиддинам мондам. Шумо беҳтар ва хубтар занг занед. Алейкум бассалом. Як дақиқа тоқат кунед, ман амира поделиться кунам, ки ба фикрам ки баъзеи шумо поделиться накардем. Ана ман поделиться кардам. Бародарони азиз, нархи навои билет мегӯем чанд сум. Алейкум бассалом бародар. Шухрат. Нархи навои билет чанд буд мо рафтем? Хеле шид рости гап рафтани мо. Шояд ки хато кунам, беҳтараш акаи Тоҷиддин да номероша мондагиам, WhatsApp-шда нависен, занг занен, пурсен. Иншоалло ки бо яна ҳамаш маълум мешавад. Чӣ хеле ки мо пештар рафта будем, дар наворҳои пештар гуфтагӣ ҳастем, ҳамун хел мешавад бародарон. Ягон қимат шидагӣ нест. ҳаҷ рафтан қимат шидагӣ нест. Барои ҳаҷ рафтан, алейкум вассалом, соз шукронаи Худо. Барои ҳаҷ рафтан ягон хел шумо да мисол дополнительни ягон пули зиёдӣ намеспорен, ягон рафтори зиёдтиам намекунен. Фақат як бор занг занед, акаи Тоҷиддинам пурсен ки мақсад чанд пул аст. Ё ки аниқаш пулша бо иншоалло мо аниқ мекунем. Стандартниш чанд пул аст, шумо да мерасонем. Чӣ хел ки шумо медонед, мо кӯшиш мекунем ки суханҳое ки бар дурӯғ аст, пешкаши шумо накунем. То ҳамаи рӯза мо ҳаракат накардем, мақсад дар бораи ҳаҷ ягон сухан нагуфтем. Видео навор партофтем ки мардум чӣ хел рафтан омадан, мисол архив навор гирифта мондем. Аммо нагуфтем ки кушода шудааст ё мешавад ё мисол чӣ. Наворҳое ки мақсад гузоштем, вай аниқ набуд. Ака аниқ шид ки бародаро, падар модаро, хоҳарро, ҳама дӯсто, рафиқо метонем ки ҳаҷ равем. Нафароне ки ҳаҷ нарафтанд, барои билети ТЖ рейсҳои нав арзон мешавад. Намедонам рости гап дар бораи рейсҳои Тоҷикистон. Бием бародаро, хай набоша, ман наистагиҳои шуморо хонам, беҳтар мешавад. Ба вид ҳаҷ рафта мешавад, баракалло. Фақат Россия рафта мешавад? Бале, аз Россия рафта мешавад. Нафароне ки вид на жительство доранд, ё ки 3 сола ё 5 сола ё паспорт доранд. Дар бораи тоҷикӣ ягон гап то ҳоло нагуфтиам, гуфтагӣ нестам. Хабардор шем, иншоалло ки бо ба шумо мерасонем дӯстони азиз. Иншоалло дуогӯ ҳастем ки бо ба шумо мақсад имконият шавад. Ба пули сомонӣ барои чанд пул аст? Юнусова. Ба пули сомонӣ ҳичи гуфта наметонем, барои он ки аз шаҳри Россия фақат ба пули российский меравад. дӯстони азиз, кадоме ки мақсад хоҳишманди ҳаҷ рафтанай, марҳамат, номерҳои акаи Тоҷиддина дар болои вай мондагиам. Примерно бугу ака. Чӣ бугум примерно? Примерно гуфтанда хеле ҷавоб гуфтанд дар кор, бародарҷон. Саволата пурра наист, ман бугум. Примерно намегум, ман точноша иншоалло ҳаракат мекунам ки ростша бугум. Ё ки тақрибан гуфти худ ки примерношам наворҳои пештара да гуфтагием,
метавонед тамошо кунед. Ай Россия, ай 81-82 ҳазор, хато накунам, ай 81-82 ҳазор даже 81,014 ана баъд бод давом шуда. Мақсад метавонед ки якай тоҷина занг бизанед, пурсед кадоми ҳаҷ рафтанияй. Марҳамат, хоҳишмандо, ҳар нафароне ки мехостем ки дар бораи ҳаҷ бифаҳмед, ягон маълумот бигирем ё ки тайёр. Бисёриятон гуфтем ки бародар, баъзе дар комментария нависдагием ки бародар мо тайёр ҳастем. Ҳатто навистагиам ҳастанд ки мақсад мо тайёр ҳастем, бародар бугӯ кай ҳаҷ мешавад. Ҳамин рӯз мо имконият пайдо кардем, бо ҳоҷӣ Тоҷиддин ҳамсӯҳбат шудем, хабари беҳтарина ба мо расонданд. Гуфтанд ки бародар, шумо метавонед ба ҳамагон бирасонед ки моҳи декабр аввалин шахсҳо метавонанд баъд аз карантин ба давлати Саудовская Аравия парвози сафари зиёратӣ кунанд. Ассалому алайкум, ман дар Якутия через Екатеринбург ба Душанбе рафта мешавад? Ана меша, рости гап ман аниқша намедонам, дӯстони азиз. Неки агар идибек ҳаҷ рафтанӣ бошад, аниқ мешавад. Нафароне ки мақсад паспорт доранд, Тоҷикистон рафта наметавонанд, имконияти васеъ пайдо шудагиае ки дар карантин асоботон уже харобам шудагиае. ҳисоби карантин Тоҷикистон рафта наметавонед, марҳамат, ҳаҷ равед. Инаш бо дар ихтиёри шумо, дӯстони азиз. Ин маҷбурӣ нест ва инам бигем, мо танҳо метавонем пешниҳод кунем ки дӯстони мо, бародарони мо, хоҳар апои мо, модарони азиз метавонанд ки ҳаҷ раванд. Салом ака, ба паспорти тоҷикӣ рафта мешавад? Ай Россия мешавад рафта? Бародар 5583, рости гап дар бораи паспорти тоҷикӣ оли ягон гап нест. Нафаре ки 3 сола дора, 5 сола дора, овборӣ меравад. Иншоаллоҳ, фақат ба розигии Худованд. Чӣ хеле ки мо ваъда карда будем ки мардума мақсад аз шаҳри Екатеринбург мебарем, ё ки баъзе бародарон, баъзе модарон омадан рафта натонистанд аз ҳисоби карантин, беҳад ғамгин шуданд. ин ҳамаш дар дасти Худованд аст. ҳамин Худованд ки шуморо даъват карда бошад, меравед, ягон проблема нест. Фақат паспорти 3 сола, 5 сола ва загранпаспорти мақсад русӣ дошта бошед. Барои виза проблема нест. Раҳмат ба хабари беҳтарин. Зинда бошед Юнусова. Худо нигаҳбонтон бошад. Апаҷон, дар ҳаққмон дуо кунед. Хуршеди Ашурзода, меша рафта Тоҷикистон? Тоҷикистон ягон хабар надорам. Салом алейкум, ба паспорти ТЖК меша рафта? Ай Россия. Раҳмат ака, саломат бош. Бародаро, дар бораи паспорти тоҷикӣ ягон хабар мон додагӣ нест. Мо ҳеҷ чӣ гуфта наметавонем. И ҳаққу ҳуқуқе надорем ки дар бораи паспорти русӣ гап занем, то он даме ки пайдо нашавад. Ака, ҳоҷӣ фарзиш чанд сум примерно? Ай 2500 сар мешавад бародарҷон, $2500. Ака, русӣ қатъи худат ҳисоб кун. Ягон кас рафтагӣ нест ба паспорти тоҷикӣ солҳои пеш. Ҳоҷӣ Камолиддин рафтагианд. Беҳад ҳамин одамо, ҳамин вақте ки мо чӣ кардем, бисёраш ба паспорти тоҷикӣ ба ҳамин шаҳри Екатеринбург омада рафтагианд. Чихел Брем Россия. Чихел Брем Россия. Жоник, саволота дуруст нафаҳмидам. Россия Чихел Брем ё ки Ай Россия ҳаҷ Чихел Брем? Бародаро, касе чӣ савол дорад, саволи дунявӣ дорад, марҳамат, то дами шом шудана, марҳамат, метавонед саволотона нависем, то ин ки мо хонем ба шумо ҷавоб диҳем. Салом дӯсти худосозен ва патент намешавад? Не, бародарҷон, патент қайд намешавад. Ва ина фаромӯш накунед ки ози пладни дар ҳамин шаҳри Екатеринбург, дар ҳамаи шаҳрҳо баромадагӣ аст. 3 сола, 5 сола брем бикунед, ҳеҷ гап надорад. Намешавад патент қатъӣ. Раҳо кай ҳуй мешавад ака Тоҷикистон брем? Худо розӣ шавад. Чӣ хеле ки раҳои ҳаҷ кушода шуд, ҳамин хел раҳои ҳаҷ Тоҷикистон ки кушода шавад, мо ба шумо мерасонем. Шумо сабр кунед, иншоаллоҳ. Ку ман худам бирам як бор биём, бифаҳмам, баъд шумо да мерасонам. Майли? Дар мо дуо кунем, худо хоҳад, мо ҳам раҳкием ягон вақт ба ҳамин наздикӣ. ҳамин худо розӣ шавад, мо бирем бием, ана шумо қатори мо.
кушода шид, бояд мерем ми. Фақат дуо. Рости гап аки мо дар ҳукумат кор намекунем, мо ҳам кӯшиш мекунем ягон ҷо пайдо кунем. Ана ҳозир агар ранги пример нагарда, бигем ки раҳо кушода мешавад, кушода нашавад, баъд дурӯғгӯ мешавем. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, дар ҳақиқат информатсия омад, ки баъди 18 гуфтанд, бо 1 гуфтанд, ҳамин хеле информатсия меояд. Не ки аниқ буданша, тасдиқ карданша, ҳамон вақт тасдиқ мешавад, ки границо полни озод мешавад. ҷорах ки яка Рустам Табеков. Иншолло насиб худо хоҳад рафтум ба мегумтон. Ҳамин наворҳоро тамошо кунед. Иншолло фикр мекунам, ки беҳтарин ҷоҳо мерем худо хоҳад. Фақат ҳамин шумо лайка зер кардан гирем, ки ҳамун наворҳо бо ба пештона биёяд. Иншолло насиб сафар дорам, худо розӣ шавад. Ана моҳи декабрда марҳамат 1 рез касе ки хоҳишманди ҳаҷ дорад 1 резда ба моҳи январ иншолло насиб шавад. Моҳи январ худмам раҳ киям. Худо розӣ шавад, агар мерам, нашавад иншолло ака фарзида баъд худо хоҳад ният дорем. Ана ҳар куҷое ки мақсад худованд нону намак, мақсад ризқу рӯзимона кашида, ҳамунҷа мерем бародарҷон. Салом алейкум ака, сози тенҷи шукронаи худо созим тенҷим бародарҷон. Хутон созестем. Чӣ ҳол дорем? Як сафар доштед ба ноҳияи Рашт, аз Нуробод ош гирифтед. Ҳамуна як бори дигар монед, бинем агар илоҷаш бошад. Саломат бошед. Ҳамин наворҳо ҳаста дар чӣ? Кӯшиш мекунам иншолло. Не ки ҳаст. Бародарҷон салом алейкум, зинда бошӣ. Морам ба аму ҷойи муқаддас муяссар бигардон. Омин, омин. Билети чанд сумай хонаи худо? Хонаи худо ай 81,000 сар мешавад. Бигем хато намекунем, барое ки ҳамаш включат карда, ҳамаш гаду гостиница, хурду хӯрокаш гузоштагия да ҳамин нарх. Агар бигем ки мақсад мо хурду хӯрок да нанависенам, гостиница менависанд, хурду бехурду хӯрок 50 чанд ҳазор буда. Ана ҳамаш 80 чанд ҳазор мешавад бародарҷон. 81,000 сар мешавад. Ана бародарони азиз, ҳамин хел касе ки рафтанияи ҳаҷ марҳамат номерҳоро мондам. Ҳатто номерҳои ман дар ҳамин описания канало ҳаста. Ҳо канале бидурен ҳастаи номерҳои ман. Чӣ саволи дунявӣ ай, марҳамат битиен бародарҷон. Ҳатто пурсен ки мақсад ҳаҷ рафтанда чӣ мегирен, чӣ намегирен, чӣ дар корай. Ана бо хай ягон чи мисол нақл ки охай мо дидем ҳамуҷара. Худованд ҳамаи шуморо насиб гардона. Мо на танҳо дидем. Баъзе одам меравад меяд мақсад кӯшиш мекунад ки мардум да нақл кунад. Шумо медонед ки ҳар як нафаре ки аюҷа меояд нақл мекунад, дар байни як нақли кагиш ҳазор хато мекунад. Барое ки аюҷа байҷа чизе ки дар уҷай дар иҷа мисол бароварда гуфташ намешавад. Ба ҳаяҷон одам мегашт. Ба ҳаяҷон мегашт, шояд ки беҳад хато кунад вақти нақл карданда. Аммо вақте ки мо рафтем, наворбардорӣ кардем, тамоми суханҳоро мисол наворбардорӣ кардем, пешкаши шумо кардем, аллакай ба мо хеле осон шуд. Мо мисол нақлам накунем, зато шумо худтон реально дидестед. Мо кӯшиш мекунем ки анам хеле хато накунем. баъзе одам меоянд фикр мекунад, о меги ман ауҷа рафтам биромадам, ҳамун лесенсара ҳисоб мекунӣ, ай хотират мумкин бирояд ки чанд этаж биромад, чанд лесенса биромад, ҳамуна нақл карданда ки шояд ки хато кунем. Ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки ҳамун ҷоҳоро наворбардорӣ кунем ва пешкаш шумо кунем, шумо да бибинед. Ана аз хони худа Тоҷикистон равем. 1 дақиқа бахшиш бародарам. бахшиши зиёд бародарони азиз. барои модарони муҳоҷир дуо кунед додар. Иншолло. Салом ака, номи Роҷиддин Нуробод 7 микрорайонда Холибек. Иншолло насиб худо хоҳад мерем Нуробода нону намакша хӯрдем, ошро нахӯрдем. Иншолло насиб мерем худо хоҳад Нуробод, албатта мерем Нуробод.
иншолло насиб ба наздикии худо розӣ шава мерем боз хабар мегирем. Мардами Раштзамон чӣ гап? Раштзамина, бахшиш зид. Мардами Раштзамина, Хатлон замина. Иншолло насиб ният помидай, агар хунук нашава. Иншолло насиб ниятҳо бисёрае. Хай худо розӣ шава. Худо ҳар чида розӣ шава, ҳамон ҷо иншолло мерем. Нияти аввалу охири мо ҳамаи хонаи худоя иншолло. Аз ҳаҷ бародарҷон шуморо ҳеҷ ки запрет намекунад барен ҷое барен. Одам вақте ки зиёрат рафт хонаи худо, аюсат шуморо ҳеҷ ки манъ намекунад. Шумо айхуди ҳаҷ ягон рейси прямой нестам мисол шуморо Тоҷикистон барад. Шумо мепаред меен Москва, қатъи ҳамун гурӯҳе ки шумо омадед, ҳамун гурӯҳе ки шуморо бурд, ҳамун гурӯҳ қатъи меен. Ҳамун гурӯҳ ҳамин якай тоҷдин ки бурдтон ё ки қатъи ҳамин ба ҳамин роҳбари якай тоҷдин ки рафтен, боз ба ҳамин роҳбари якай тоҷдин то Душанбера меёяд, баъд аз Душанбе Тоҷикистон меравӣ, Москва меравӣ, ҷое меравӣ, рафтан мегирӣ. То Москвара меёратон. Намехел бародарон. Не ки ба хотире ки шумо мақсад ба ҳамаи сухани мо ба ҳамаи шумо дахл дорад. Инро фаромӯш накунед дӯстони азиз ки ба хотире ки шумо Тоҷикистон барен гуфта ҳаҷ барен, фикр мекунам ки маъне намекунад ҳаҷи зиёратитон. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, нафаре ки ният мекунад ба хонаи худо бояд як мақсад дошта бошад. Зиёрат кунад, гашта бияд. Баъзеш мераванд зиёрат, як гурӯҳ ҷудо мешаванд, мақсад меистанд як моҳ ду моҳи дигар ана аҳду паймоншиканӣ мекунанд. И аллакай мазза намекунад. И хатоӣ аст. Касе ки ният мекунад ки ман барам ҳамун ҷо мақсад бигардам бевиза чанд қад мисол яхелеш чида мераванд, умрада мераванд, то фарзира меистанд ку ай бехабар, чӣ хел бигӯм, бемаслиҳат. Одаме ки мақсад рафтани ай ҳаҷ рафтани ай ки бояд бирава ҳамун ҷо 3-4 моҳ беста ба визаи ҳамин якай тоҷдин. Якай тоҷдин алоҳида виза мегирад, алоҳида метавонад ки билет бигирад, шуморо фиристонад, шумо чанд моҳе ки ҳамун ҷо то 6 моҳро иҷозате ки шумо бестед. Аммо қатъи вақте қатъи якай тоҷдин мерем, вақте ки дар гурӯҳ мерем, ҳамун 14 рӯз бошад 14 рӯз, 18 рӯз бошад 18 рӯз. Бояд шумо ҳамун ҷо бестем. Бахшиши зиёд бародарон. Аҳмад калон наворҳоро тамошо кардам. Зинда бош Эдибекҷон. Худованд аз шумо розӣ бошад. Мақсади аввалини мо ҳамае ки бародарон шумо бояд пеши рафтан бояд маълумоти пурра дошта бошед, яъне пухта бошед, яъне фаҳмед, донед. Ба ҳамин хотир мо наворҳоро пайдо кардем, наворҳоро кӯшиш кардем, наворбардорӣ кардем. Осон неста. Як наворбардорӣ кардан, телефонро гирифтан, сёёмка кардан нест, бародарони азиз. Ина мо қатъи якай тоҷдин маслиҳат кардем, ин қадар вақт ёфтем, биромадем, баъзе ҷоҳо биромадем, баъзе ҷоҳо гаштем, якта ба якта наворбардорӣ кардем ки шумо бибинед, ҳавасҳои шумо дуюмбора пайдо шавад. Ина фаромӯш накунед ки ин туристический. Не то что шумо фақат мерен зиёрат мекунед меен. Шумо ҷаҳонбинитон васеъ мешавад. Ҷаҳонбинитон васеъ мешавад. Бести фикр кунед, ҷаҳонбинии шумо васеъ мешавад. Ин туристический ҳамчун тур мебарад шуморо. Сафари зиёратӣ мегӯем, сафари зиёратӣ. Шумо мерен сафар мекунед, мегардед, мебинед, меқапед, мехӯред, мебинед. Ҳатто ҳамун ҳавзи сирх мегӯянд, кӯли сирх мегӯянд, унҷо мерен бо баъзе хоҳишмандае овозӣ мекунанд. Заводи Қуръон мерен, мебинед, ба чишмтон мебинед ки Қуръон чӣ хел баровардааст Қуръонро. Қуръонтон метиҳанд. охир чизе ки шумо мақсад дар ютуб мебинед, дар видео мебинед ки дар даруни Қуръон миҷай, қошай, лабай, як чизи дигар, ин ҳамаш хатоа. Чизе ки худтон мерен мебинед, ҳатто видеои мода мебинед ку видеои моро. Ин видеои мода дигара. Вақте ки ба чашм худат меравӣ мебинӣ, дар ҳақиқат вай дигара. Дар ҳақиқат уже аллакай
чӣ хел бигӯм шуморо ман фаҳмонам, ки шумо пурратар фаҳмед. Эҳсосоте ки дар уҷа шумо мебинед ва я шумо дар просто видео дида наметонед. Мо ҳамун наворҳое ки мо тамошо кардаги навор кардагием худмон мебинем, ашкмон меояд, ки мақсад худованд моро ба ҳамин рӯзо расондааст. Лекин эҳсосоте ки дар уҷа мекунӣ вай тамоман дигар чизе. Вай просто гуфта намешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Мо даъваткунандаи мақсад чӣ хел бигӯм, даъваткунанда, маҷбуркунанда, заставиткунанда нестем. Шахсан ман ҳамчун як шахси холис, як блогер, як бачае ки, як одаме ки информатсияро пешкаши мардум мекунад. Инро фуромӯш накунем бародаро, ки ҳар коре ки шумо мекунед дар фикри шумо меяд, ҳар чизе ки шумо қабул мекунед вай мақсади асосии худтон аст. Вай мо пешниҳод мекунем, шумо қабул мекунед. Ана чизе ки мо пешниҳод мекунем, меёбем информатсионе, ин як блогер як ҷоя сурат гирифт, як ҷора видео кард, шумода нишон дод информатсия. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо на айосмон ғалдагем, на дар ҳукумат кор мекунем, на дар гуфти гапҳо Акаи Тоҷиддин. Акаи Тоҷиддин мода хабар дод ки бародар мардум да бирасон, ки тур кушода шудай, туристический зиёрат чӣ хеле ки худмон рафтем, ҳамин кушода шудай, касе мехоҳад марҳамат рава. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, марҳамат, кадоми хоҳишмандай нахоҳед мақсад қатъи Акаи Тоҷиддин марҳамат 6 моҳа виза бигиред, худтон тоқа метонед биред, зану фарзандтон қатъи алоҳида метонед биред. Кадоме набошад. Ман ҳаминҷа як хатои камтар хатоӣ мекунам, ки ба забони тоҷикӣ гап мезанам. Ин хатоӣ аст барои он ки қатъи мо Азарбайҷан буд, мақсад дигар миллатҳом буд, узбек ҳам буд ба фикрам. Яке Азарбайҷан точ набуд, узбека надидам. Яке дар дигар мақсад группада буд. Ёро мо дар Макка ва Мадина дидем узбекоро. Ана Азарбайҷан қатъи мо зану фарзандаш қатъи рафт омад. Ана узбекҳо дар ҳамунҷа буданд, мо лакай ҳамунҷа дидемшон. Хонаи худо зиёрат мекунад дар ҳамин ҳаҷи умра. Дӯстони азиз, як чизро фуромӯш накунед, ки дар ҳаҷи умра бошад ё фарзӣ бошад, фарқ надорад. Хонаи худоро албатта зиёрат мекунӣ. ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва салламро мерай зиёрат мекунӣ. кӯҳи Ҷабали Нур мерай, китобхонаи Қуръон мерай, ҳама ҷо тамошо мерай та. И хеле як цел нест, ту рафти гостиница хурди хоб рафти хонаи худо гашти омад. Не, ҳар ҷое ки ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам қадам мондааст, поша гузоштааст, шуморо мебарад Акаи Тоҷиддин тамошо. Мо дар шаҳри Екатеринбургем. Ана нафароне ки зиёрат мераванд, фуромӯш накунед, ки ин сафари зиёратӣ аст, яъне туристический аст. Шумо ҳам зиёрат мекунед ва ҳам тамошо мекунед. Ин кора як бародармон як савол дод, ки мақсад ҳамин тури шумо чӣ маъне дорад ё ки чӣ хел аст? Ба мо фаҳмондем шуд. Бо як бародари дигармон қатъимон рафт, гуфт, ки бовар кунед чандин соле ки ман меом, якум бор ман дидам, ки якум бор қоил шуда, якум бор ман дидам, ки заводи қуръонбирорӣ омаданд. Мебарам меёра одаморо, мақсад меоем мега ҳар сол меорем одаморо зиёрат. ҳаҷ мебаранд меёра одаморо, мега мо намебарем ҳар ҷо. Моро набурдан мақсад. Бисёрш мега, ки наворҳое ки мо дар шумо дидем, мега мо ин ҷоро надидем. Иншоалло насиб Акаи Тоҷиддин ба мо маслиҳат мекунад, мо маслиҳат мекунем қатъиш, ки ҳамин сафари зиёратиро бо нақстару хубтар кунад, вақта бисёртар пайдо кунад, ки ҳамин мардум тавонад аз тамоми гӯшаву канори Макка ва Мадина бохабар шавад ва ҳамун лаҳзате ки эҳсосоте ки ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гаштагии ҳамун ҷора, ҳамун эҳсосот дар шумо пайдо шавад. Шахсан вақте ки шумо ҷои ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам
дуромадагӣ саҷда ракат намоз хондагӣ дар ҷабали нур, кӯҳи ҷабали нур, ҳамуҷа мақсад шумо вақте ки медуроен, ман намедонам дар уҷа ҳам хел талпа ҳам хел че, баъзе одамо фикр мекунанд ки ҳей ман бирам ҳамуҷа сар ман бичикам биём. Не бародарон, вақте ки мераед дар ҳамуҷа сарта чикиданӣ мешавад, ки ҳамуҷа худованд ки насибат мекунад медуроед, дар уҷа дигар эҳсосот пайдо мешавад, ки ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳамуҷа пай қадамшай, пай поша, даст поша мондагӣ, дастша пешониша мондагӣ. Ана шумо фикр кунед, ки дар ҳамуҷа шумоед. баъд эҳсосотам дигар хел пайдо мешавад, уҷа дигар чизай. дар ин видео мебинед о талпа, ё ки уҷа мерен талпа, иҷа мерен талпа, шумо мегӯед талпа мекунед, вақте ки шумо уҷа мерен хитон мефаҳмед намаи чиро. Лекин мо пешкаши шумо мекунем зиёрати хонаи Худо ҳамчун як сайёҳ, ҳамчун як сайёҳ. Хонаи Худо рафтан мақсад вай надорад, мақсад ки шумо рафтен зиёрат карден омаден. Шумо рафтен зиёрат карден, диден, хӯрден, чашиден, ҷаҳонбинитон иншоалло ки васеъ мешавад. ҳам диниву ҳам дунявитон илмтон зиёдтар мешавад. бо як чунин чиро мебинен вай тамоман дигар. Бозор, ҳамин бозорша ҳатто мебинӣ. Ана мошиношам дар уҷа светофор гуфтани гап нест. ҳаст кор намекунад бо. мошинора мебинӣ, дар уҷа ягон мошини нав намебинӣ. Ҳамаш иш ба иш задагӣ пачақ-мачақай. Яки рафтесан, ҳамин хел мошин тез меравад. Ина фуромӯш накунед, ки дар Маккаву Мадина қадри одам беҳад баландай. Беҳад баландай. Чӣ ба дар фарзӣ ё умра як хел зиёрат мекунанд, фарзӣ ё умра чӣ фарқ дорад? Чӣ ба дар фарзӣ ё умра як хел зиёрат мекунанд? Не, фарзӣ ай умра фарқ дорад, хеле фарқи калон дорад. фарзӣ тамоман дигар хел рафтор мекунанд, умра дигар ҳамин хел зиёрат мекунанд, мақсад шайтона сангзанӣ намераванд, яъне бисёр ҷоҳора мақсад намераванд. Дар фарзӣ мераванд, шайтон сангзанӣ мераванд, мақсад қурбонӣ мекунанд, бисёр корро мекунанд. Дар умра ҳам қурбонӣ мекунӣ, яъне вай мақсад ягон вай дошта бошӣ мекунӣ, ягон ҷои чӣ надорад, қурбонӣ кардан мекунанд, бародаро буданд ки қурбонӣ карданд. яъне фарзи умра ай фарқи фарзи ай умра дар хеле калон аст. Фарзӣ дар ҳаёти одам фуромӯш накунед, ки як бор фарзай. Як бор фарзай. Дар гардани шумо фарзай. умра як солда 10 бор бира, 5 бор бира, 7 бор бира. Чанд қад қувват дорӣ рав. Одамо Турсия раванд, ту ҳаҷ рав. одамо Дубай бираванд, ту ҳаҷ бира. туристически умра ҳамин хелае, ки ту метавонӣ дар як сол 10 бор бирай. Фарзӣ боша фақат қарзи хита адо мекунӣ. ба фаҳмиши ман ҳамин қад чизае. этабоша, методоша, рафтороша кай тоҷдин пурсен. ман қад чиз медонам, ки умра чанд боре ки мефорад рафтан мегирӣ. раҳмат. Салом бародари азиз. Ва алайкум ассалом. худованд шуморо нигаҳбон бошад. раҳмат. дӯстони азиз, марҳамат, саволотон бошад, савол тен набошад, худо нигаҳбонтон бошад. ман эфира қатъ мекунам. то бозид дӯстони азиз, худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, хоҳишманд бошед, марҳамат акай тоҷина занг бизанед. нафароне ки наворҳои моро бо дигарон паҳн мекунанд, худованд аз шумо розӣ бошад. дар ҳаққи мо дуо кунед, мо иншоалло ки сафараке ҳастем. худованд аз шумо розӣ бошад.